бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон оид ба футбол аз соли 2010 ин ҷониб ҳамасола мунтазам доир мешавад. Имсол барои соҳиб гардидани ҷоизаи мазкур дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Равшани шаҳри Кӯлоб андари майдони рақобат гардиданд. Нерӯсанҷии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Исор доир гардида ба суди дастаи Равшан хотима ёфт. Аз оғози рақобат футболбозони шаҳри Кӯлоб ташаббусро ба даст гирифтанд ва муваффақ шуданд. Вингери дастаи Равшан Амирҷон Сафаров дар дақиқаи шашуми нерӯсанҷӣ голи зебоиро ба самар расонид ки ин гол на танҳо голи ягонаи дидор, балки барои дастаи Равшан суперҷоми Тоҷикистонро овард. Агарчи дар қисми дуюм шогирдони Игор Черевченко пурра бартарӣ доштанд ва зуд хати ҳимояи Равшанро рахна мекарданд, аммо дарвозабони украинии дастаи Равшан Евгений Гриценко бо маҳорати волои худ зарбаҳои рақибонро бартараф мекард. Маз қаҳрамони асосии дидори мазкур низ Гриценко буд, зеро маҳорати инфиродии ин дарвозабон пирӯзии Равшанро дар муқобили Истиқлол таъмин сохт. Бо ҳамин тартиб дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб маротибаи дуюм барандаи суперҷоми Тоҷикистон шуд. Лозим ба ёдоварист ки соли 2013 дастаи Равшан бо шикаст додани тими Регар Тадази шаҳри Турсумзода бо ҳисоби 2-1 соҳиби ин ҷоиза гардида буд. Воқеан ин дастаи Тоҳир Муминов тими пурқувваттарини кишварамон бошгоҳи Истиқлолро дар як ҳафта 2 маротиба шикаст дод ки дар таърихи футболи меҳам бесобиқа аст. қаблан дастаҳои Равшан ва Истиқлол 2 маротиба дар суперҷоми Тоҷикистон дар солҳои 2013-2021 бозӣ намуда буданд ки дар ҳарду рақобат футболбозони пойтахти кишвар пирӯз шуданд. Дар умум аз ҳама зиёд ин ҷоизаро тими Истиқлол 11 маротиба соҳиб гардидааст. Пас аз анҷоми бозӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор шуд. Дар маросими ҷоизасупорӣ роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, роҳбарияти ҳукумати шаҳри Исор, масъулини Лигаи футболи Тоҷикистон ва дигар меҳмонон иштирок намуданд. дарвозабони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Евгений Гриценко беҳтарин бозингари суперҷоми Тоҷикистон 2023 дониста шуд. ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони дастаи Истиқлол бо медалҳои нуқра сарфароз шуданд. футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дар баробари медалҳои тилло инчунин суперҷоми Тоҷикистон 2023-ро болои сар бардоштанд. По поводу игры Истиқлола я не могу ничего сказать. Опять же, это очень сильная команда нашего чемпионата. Это, да, потому что то, что мы играли дисциплина. Дисциплина и первый тайм, то, что я говорил вчера, была задумка. Наверное, я думаю, что Истиқлол не ожидал, что я буду играть с двумя нападающими. Один из нападающих забил гол, мы выдержали и выстояли. голи задаи Амирҷон Сафаровро чӣ гуна шаҳр медиҳед, зеро аз масофаи дур бисёр ҳам хуб ба гӯшаи болои дарвозаи Рустам Ятимов гол задан кори чандон осон нест. Это футбол, независимо от того, ты забиваешь с 5 метров или с дальней дистанции, это футбол. Поэтому я думаю, что гол был очень хороший. Ну и я, как обещал болельщикам, не только вчера на пресс-конференции, что дело до пенальти мы не довели, наверное, я проиграл бы. Особенно в основное время мы все решили. Очень тяжело, мы счастливы, что мы 2 раза за неделю обыграли лучшую команду Таджикистана с самыми лучшими тренерами, подготовками. Мы, возможно, не настолько хорошо подготовлены вне поля, но на поле мы подготовлены, как видите, лучше. Поэтому мы можем добиваться больших побед, если захотим. Вы как видели, во втором тайме мы немножко присели, очень рано, конечно, присели, потому что тяжело, и Истиқлол катает, когда команда садится, из-за этого начинаются моменты, у них очень много моментов было, но ребята молодцы, выдержали, спасибо им огромное.